ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Ин барномаи хонаҳои фурӯшӣ мебошад ва дар имрӯза Навормон пешкаши шумо 5 та хонаи фурӯшӣ мегардад аз шаҳри Душанбе ва дигар минтақаҳо. Чӣ хонаҳо дар имрӯза Навормон мешаванд дӯстони азиз? Бо диққат гӯш кунед. Духонага дар 112 микрорайон, духонага дар Правсоюз, якхонага дар 7 километр ва инчунин ҳавлиҳои фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат ва дар поёни Корвон. Хонаҳои бениҳоят хуб мебошанд дар имрӯза Навормон. Барои ҳамин ҳатман Навормонро то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуб аз даст натиҳед, лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. Тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва ба шумо реклама даркор аст, ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. бисёр бад гап мезанем, рафтем хонаҳоро якта ба якта пешкаши шумо мекунем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар 112 микрорайон ҷойгир мебошад. Духонага 70 метри квадратӣ дар 8 шонаи бинои Новостройка. Хона бе таъмир аз дӯстони азиз, коробка мебошад. Чӣ хеле ки ба шумо махкул аст, ҳамин гуна таъмир мекунед. дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аз дӯстони азиз, 112 микрорайон, якчанда мактабҳо, якчанда боғчаи кӯдакона, инчунин супермаркети Релакс, супермаркети Пайкар, KFC, масҷиди Мехкалон, қуртубхонаи Олим, қуртубхонаи Нур, кафеи Суман ва ғайраву ғайра. Хулас минтақаи беҳтарин аз дӯстони азиз, дар ҳақиқат бениҳоят минтақаи хуб мебошад. нархи хона бошад 524 000 сомонӣ, 55 000 $. рақамҳои соҳиби хонанда рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Правсоюз ҷойгир мебошад. духонага 68 метри квадратӣ дар 9 шонаи бинои Новостройка. худи бино аз 16 ошона иборат аст. блоки Б мебошад дӯстони гиромӣ. нархи хона 575 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хонанда рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аст Правсоюз. ҳама медонад дӯстони азиз, минтақаи беҳтарин аст. дар ин минтақаам дар наздикиаш KFC ҳаст дӯстони азиз, супермаркети Пайкар аст, як чандин мактабҳо ҳаст, ҳам мактабҳои автовокзал Правсоюз, ҳам мактабҳои Якачинор, 32, 33 микрорайон, бозорчаи 32, бозорчаи 33, ҳамаш дар наздикии хона қарор дорад. бозорчаи Моҳинав, мағозаҳо ва ғайра, масҷиди Якачинор ва ғайра, ҳамаш дар наздикии хона қарор дорад. минтақаи беҳтарин аст, варианти хуб аст. занг занед, аз номи канали Dom TJ муроҷиат кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур дар 7 километр ҷойгир мебошад. якхонага бо масоҳати 30 метри квадратӣ дар 2 ошона. хона чизу чораш хати фурӯхта мешавад. аз беғарзӣ телевизор, микроволновка ва столи чойхӯрӣ, ҳамин се чиза мебаранд. дигар чизҳояш меистад. пушти мактаби 29 ҷойгир мебошад. дар назди хона масҷид аст, мактаб аст, садик аст, бозор аст, отоплениям дорад дӯстони азиз. ҳуҷҷатош 100% об ва барқ ҳама вақта. доми 4 этажаи советӣ мебошад. хона дар 2 ошона ҷойгир аст. нархаш бошад 420 000 сомонӣ. боз албатта ки муомила дорад. рақамҳои соҳиби хонанда рӯи экран. WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ноҳияи Шоҳмансур, кӯчаи Бинокорон, доми 14, квартираи 5, подземкаи 7 километр, наздикии бозори Ховарон. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, наздики дарё, деҳаи Зафареб, баъди мошинбозор мебошад. фавран фурӯхта мешавад. 3 сотиқ замин аст, 3 дар хона бо коридору кухнию баня, фундаменташ рехтагӣ, боз алоҳида кухни, баня, ҳоҷатхона сохтагӣ тайёр, болош пӯшондагӣ дар дорад. документош ҳамаш ҳаст. ҷои беҳтарин, ҳавои тоза, ҳамсояҳо зиндагӣ доранд, менависад соҳиби хона. нархаш бошад 170 000 сомонӣ. боз камтар савдо мешавад. харидорро WhatsApp-да муроҷиат кунанд. хоҳиш мекунад соҳиби хона. рақамҳошон дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз, аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед.
ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри ваҳдат бо нархи 170 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. марҳамат. ҳавлии фурӯшӣ дар поёни корвон деҳаи оби шифо мебошад. дӯстони гиромӣ, дар ноҳияи рудакӣ дохил аст. баъди пости чимтепа поста мегзарӣ, рост боло меравӣ ва минтақаи ҳамин ҳавлӣ мешавад. ҳавлӣ иборат аз 6 сотиқ замин ва 6 дар хона ҳуҷҷат дорад бо таъмир аз устони азиз ва дар наздикиаш ҳама чизҳои даркорӣ қарор дорад. аз роҳи калонам на он қадар дур мебошад. нархи ҳавлӣ 800 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хонанда рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 3500 мебошад. ватсап доранд. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг занед, пурсон шавед. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардед. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.